салом бинандаҳои азиз, ҳаводорони ҳамешагии футболи тоҷик, инак расидем ба шарҳу тавзеҳи рақобатҳои даври 11-уми чемпионати Лигаи олии мамлакат. Дар ҳафтаи гузашта 5 бозӣ баргузор шуд ва дар он 4 тоаш бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст гардиданд ва дар ҷадвал ҳам якчанд тағйиротҳо ба миён омад ва имрӯз дар барномаи 90 дақиқа ҳамроҳи ман Иномиддин Аҳмадзод қарор дорад. шораҳи ду бозии даври гузаштаи чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи олӣ ва якчанд рақобатҳои бисёр ҳам ҷолибу хотирмон баргузор шуд. Яке аз бозиҳое ки Иномиддин Аҳмадзод онҷо шораҳи асосӣ буд. Хуб, клуби марказии варзиш Артиш боз ҳам пирӯз гардида наметавонад. Ин дафъа онҳо дар майдони худ бозиро бо дастаи Куктош мусовӣ карданд. Хатлон дар майдонаш аз Истаравшан як имтиёз гирифт. Хуҷанд бошад дар бозии дерби шаҳри Хуҷанд Эсхатаро бо ҳисоби калони 5-0 шикаст дод. Бозии марказии давр миёни дастаҳои Равшан ва Истиқлол мусовӣ дар варзишгоҳи Пахтакори шаҳри Бохтар ба поён расид ва дидори дастаҳои Душанбеву Файзканд бошад мусовӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба анҷом расиданд. Як қатор бозиҳои ҷолиб. Ба андешаи шумо натиҷаи кадом бозӣ воқеан ҳам ғайриинтизор буд бахусус барои шумо? Рости натиҷаи ҳамин 4 бозӣ ҳамагӣ ғайриинтизор буданд. 4 бозие ки мусовӣ шуд ва инҷо аз ҳама ҷолиб фикр мекунам ин шуд ки дастаи Хуҷанд дар ҳоле ки рақибони асосӣ мусовӣ карданд, яъне имтиёз аз даст доданд, Хуҷанд имтиёз ба даст овард ва каме ҳамоша дар ҷадвал мавқеи худро мустаҳкамтар мекунад. Агарчи мо дар бозии муқобили дастаи Истиқлол дидем ки дастаи Хуҷанд то ҷои рақобатпазир буда наметавонад дар баъзе аз бозиҳои муҳим, аммо ин ба нафи кори Хуҷанд шуд. Аз ҳама лаҳзаи ҷолиб фикр мекунам дар даври панҷум, дар даври 11-ум ҳамин буд. Ва аз ҳама муҳим онҳо интиқоми худро аз Эсхата гирифтанд дар марҳилаи аввали чемпионат. ва ин чизро сармураббӣ ҳам ишора кард ки онҳое ки дар ҳақиқат мухлиси дастаи Хуҷанд ҳастанд, як тараф дар ин лаҳза бояд бошанд. Онҳое ки ҳамин тавр рӯрӯӣ мухлисӣ мекунанд, инҷо саломи бисёр гарму ҷӯшон мо ба онҳо мефиристем. Бале, ин суханҳои сармураббӣ дастаи Хуҷанд буд. Хуб, дӯстони арҷуманд, шарҳу тавзеҳро аз дидори клуби марказии варзиш Артиш ва Куктош оғоз мекунем ки ин бозӣ ҳафтаи сипаришуда дар варзишгоҳи политехникуми шаҳри Душанбе баргузор шуд, майдони хонагии Афсарон, ва онҷо мо ҳарчанд голҳои зиёдро дидем, аммо ҳарду даста то як андоза тарсу ҳарос ҳам доштанд ки имтиёз аз даст медиҳанд, бахусус дастаи Афсарон ки онҳо то як андоза дар таҳхонаи ҷадвали мусобиқа қарор доранд ва ҳар имтиёзе ки аз даст медоданд ин ба нафи онҳо набуд, чунки даста аллакай марҳилаи дуюми чемпион мешавад ки аз ин вазъият баромада наметавонад. воқеан дар марҳилаи аввал ки мушкилиҳои зиёд буд барои дастаи клуби марказии варзиши Артиш, баъзе аз суолҳое буданд барои роҳбарияти даста, барои хуб сармураббиёни умуман мураббиёни ин тим, аммо ҷавобҳо чунин мешуданд пайваста ки мо ҳатман нақша дорем ки дар марҳилаи дуюми чемпионат бозии хуб нишон медиҳем, вале имрӯз боз ҳам мебинем ки натиҷаҳои мусовӣ пайҳам идома дорад. ҳатто хотиратон бошад дар ҳамин барномаи 90 дақиқа капитани ҳамлагари дастаи клуби марказӣ Шервонӣ Мабачоев иштирок дошт ва гуфт мо ният дорем ки яке аз зинаҳои ифтихориро ишғол кунем ин мавсим, аммо ҳоло мебинем ки вазъият тамоман дигар аст. Бале, воқеан ҳамин аст ва ҳатто бояд гуфт ки ивази сармураббӣ ҳам то ҳол натиҷа намедиҳад. Масалан Али Рашулмамадов баъд аз оғози на чандон хуб аз мақомаш барканор шуд ва даста бо роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ Файз Давлатов бозӣ кард, онҷо ҳам муваффақ нагардид ва ин бозии дуюм мешавад ки сармураббии нав аз Ҷумҳурии Исломии Эрон Амин Субҳонӣ даста роҳбарӣ мекунад ва боз ҳам муваффақ намешавад. Хуб, ба ҳар сурат мо дар ҳайати клуби марказии варзиш Артиш агар таъриф ҳам нашавад, метавонем исми Фатлоевро бигирем ки воқеан ҳам дар ҳар бозӣ кӯшиш мекунад ва аллакай голҳои зиёд, партобҳои хеле ҳам зиёди головар ба ҳадаф мерасонад. Яъне нақши ӯ дар бозиҳо хеле ҳам хуб аст, аммо дигарон онқадар нестанд. воқеан дар ҳамин бозӣ ҳам голе ки ӯ зад, фикр мекунам голи беҳтарини давр шояд ки эътироф шавад. аз зарбаи ҷаримавӣ бисёр голи хуб зад ин бозингар ва яке аз онҳое буд ки нагузошт то клуби марказӣ дигарбора яъне ки мағлуб шавад. чаро ки дастаи Куктош аллакай таҷрибаи шикаст додани ин бошгоҳро дар мавсими ҷорӣ дошт ва яке аз бозиҳои зебо буд, маҳз бозие ки бо ҳисоби 3-1 Куктош ғалаба ба даст оварда буд муқобили клуби марказии варзиши Артиш. Бале, ва Куктош дар ин бозӣ ба ҳар сурат ба даст овардани як имтиёз ман фикр мекунам ин хуб аст, зеро даста ҳоло сармураббӣ надорад, бидуни сармураббӣ бозӣ мекунад ва сардори даста тимро роҳбарӣ мекунад. маълум мешавад ки он қадар будани сармураббӣ дар ин даста ҳам нақш надорад. Дилхоҳ нафар метавонад тимро роҳбарӣ кунад.
аслан вақте ки мо мебинем ки як дастаи ба монанди дастаи Куктош ки дастаи мардумӣ гуфта мешавад ва аз ҷониби мухлисон асосан дастгирӣ карда мешавад, ҷалб мекунад мураббионеро ки воқеан кор кардан мехоҳанд, ба монанде ки қаблан Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев буд инҷо, баъдан Фузайлов буд, ин мутахассисон воқеан метавонанд як дастаро дар як роҳи гӯем ки ҳадафманд яъне ки равона кунанд. Аммо вақте ки бидуни онҳо ҳам даста ин гуна кор мекунад, пас дигар намедонам чӣ бояд гуфт. Шояд инҷо каме агар аз ҳад гузарем ҳам шояд сатҳи мураббиён шояд маълум мешавад дар ин гуна ҳолат, ки ҳам бо мураббиён ҳам бе мураббиён бозӣ якхел аст. Якхел аст. Махсусан дар дастаи Куктош, бале, дастаи Куктош. Бале, ба ҳар сурат ваз ҳам ва муҷаллоҳо ҳам дар ин даста идома дорад, хеле зиёд аст. Мушкилӣ махсусан дар худи тамринҳои даста умуман гуфта мешавад ки баъзе аз футболбозон ба тамринҳо ҳам намерафтанд. Хуб ин чизҳо воқеан ҳам ман фикр мекунам аз ҷониби роҳбарияти даста ҳаллу фасл хоҳад шуд. Як чиз дигарро ҳам дар бораи дастаи Куктош бояд ишора кунем ки дар ин даста футболбозони алоҳидае ҳастанд ки метавонанд дар нақши сармураббӣ умуман кор кунанд. Яке аз онҳо ки бисёр сину соли калон дорад, ин Муҳаммадҷон Раҳмонов аст. Ӯ таҷрибаи хеле калон дорад, ҳатто легендаи дастаи Куктош ҳам аст барои мухлисони ин даста. Як замон ҳайати ҷавонони дастаро ҳам роҳбарӣ мекард. ӯ махсусан дар ҳолатҳое ки ниёз ба сармураббӣ мешавад, худи ӯ ин корҳоро мекунад, футболбозонро ҷамъ мекунад, дар тамринҳо роҳбарӣ мекунад онҳоро ва мебинем ки натиҷа ҳаст дар бозиҳо. Бале, ба ҳар сурат даврҳои оянда нишон медиҳад ки Куктош дар кадом вазъ қарор мегирад ва ин бозӣ нишон дод ки онҳо ҳоло метавонанд боз дар бозиҳои оянда ҳам барои ба даст овардани имтиёз талош кунанд. Ва ҳоло гӯш меандозем ба суханҳои сармураббии дастаи клуби марказии вардиш Артиш ва баъдан боз барномаро идома خواهیم داد. من قبل از هر چیز خسته نباشی به هر دو تا تیم میگم، هم تیم کوکتاش و هم تیم خودمون زسکا. بازی خوبی انجام دادن. این دومین بازیه که من مربی این تیم هستم. همونطور هم که قبلا گفتم انشالله روز به روز بهتر میشه کار، شرایط بهتر میشه. یک فشار روی تیم هست بودن در اونجای جدول دو و دومینه که باید با تیم‌های دیگه بجنگه برای گرفتن امتیاز. این دو تا مورد یه مقدار فشار عصبی روحی روانی روی تیم هست، ولی امروز بهتر از بازی قبلی بودیم که در سفر بودیم و من راضی بودم. نیاز هست بازیکن‌های دیگه رو ما اضافه بکنیم، تیم قوی تر بشه که من مربی هم دستم پر باشه، چون من یه مربی تاکتیکم، اینایی که با من کار کردن میشناسن میدونن و در جریان بازی سیستم ها رو عوض میکنیم، تاکتیک ها رو انتخاب میکنیم. امروز هم حالا دیده باشن نسبت به بازی قبلی باز ما کار بهتری داشتیم. بله برنامه‌ای هست که انشالله تیم رو در ادامه لیگ و اینکه در کوبوک جام حذفی هم ما برنامه داریم. خب امین سپونی هم میگوید که من یک مربی تاکتیک هستم و باید در هر بازی طرح بازی رو کلا باید عوض کنم. حالا این گونه به نظر نمیرسد، ولی مطمئن هستیم که همین گونه تغییرات میشه در این دسته. خب یک چیز رو باید ما به نظر بگیریم که در فوتبال اروپا و من در فوتبال بزرگ می‌بینیم که اصلا رقابت تاکتیکی مربیان صورت میگیرد. یعنی هر چی که مربیان میگن فوتبالبازان کسبیان رو اجرا میکنن در میدان، اما در فوتبال ما یک کمی مشکل است این گونه کار کردن مربیان. ولی به هر صورت باز مربی نوی دسته کلوب مرکزی علاقه اشاره کرده است که و وعده هم داده است به مخلصان، یعنی امیدوار کرده است که ما حتما در ادامه بعدی که یک کمی سنجش ها رو میگذارونیم حتما کوشش میکنیم که از حریفان امتیاز ستونیم و این فکر میکنم تا جای علاقه خود یک روشنی راه برای دسته کلوب مرکزی شده میتواند. فکر میکنم اگر این متخصص یک کمی در این دسته کارش آمد کند، پس او با گرفتن تجربه اندکی میتواند آهسته آهسته کار درست‌تر با دسته پیش برد و دسته از تخانه جدول رها شود. بله خوب، چون که بازیگران خوب دارد. بله خوب، خودی او علاقه افزای دسته رو میدونه، چون که یک زمان فعالیت کرده بود در دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش. و دوستان ارجمند میگذاریم با بازی دیگر که یگانه رقابت بدون گل در این دور به انجام رسید میان دسته های ختلون و ایستراوشان. این بازی در میدان دسته ختلون برگزار شد، اما ما شاهدی گل نشدیم. ولی با همین هم هر دو دسته که یکی از حریفان بسیار ازلی برای همدیگر هستند،
чун мо моҷарои рақобати дастаҳои Истаравшан ва Хатлонро ҳамеша медонем, хоҳ дар Истаравшан, хоҳ дар Бохтар, вале ин дафъа мухлисон шоҳиди гол нашуданд. Хуб, ин бозиро шумо шоҳидӣ кардед. Чӣ бартариҳо буд ва кадом даста афзалияти бештар дошт барои ба даст овардани се хол? воқеан дар бозӣ бозам шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев бо бисёр як омодагии ҷиддӣ ба майдон омада буданд ва ҳамеша мо ин гуна ҳолатро мебинем ки онҳо пурэнержиянд ва омодаанд ки бозии зебо нишон диҳанд. Ин чиз дар дилхоҳ бозии дастаи Хатлон дида мешавад. Аммо дастаи Саравшан намедонам аз чӣ буд ки хати нимҳимоя ва ҳуҷумаш каме костагӣ дошт дар ҳамин бозӣ. уман аз ҷониби ҳамлагарон як ҳамон шӯълае ки бояд мебуд дида намешуд дар ин бозӣ. Махсусан Илҳом Баротов ки бояд дар лаҳзаҳои зарурӣ дар сафи пеш мебуд ва пасҳоро қабул мекард, мо ин бозингарро аслан фаъол намедонем ва вақте ки капитани даста фаъол нест дар дастаи Саравшан, мо ин чизро медонем, ӯ яъне ки чеҳраи асосии дастаи Саравшан аст. Ҳар гоҳ ки ӯ фаъол бошад, пас ғалаба метавонад барои дастаи Саравшан таъмин шавад. вақте ки ин бозингар таъмин яъне ки дар мавқеъҳои озод қарор намегирад, дигар то ҷои фаъолӣ хати ҳуҷум ҳам гум мешавад. дар асл инҷо як қаҳрамонии дигар буд аз ҷониби дарвозабони дастаи Саравшан. ҳатто дар ин бозӣ эҳтимол буд ки дастаи Саравшан ба бохт рӯбарӯ шавад. аз он ҳолате ки пеналти буд ва Суннатло Исмоилов, агар хато накунам, натавонист пеналтиро зада, яъне ки иҷро кард ӯ пеналтиро, аммо муваффақ нашуд дар задани гол ва дарвозабон инҷо албатта дасташро аз гол наҷот дод. Қурбонали Бобоев сабаби асосии мусовӣ маҳз дарвозабон буд. Дигар ҳар ду ҷониб қариб ки баробар буд бозишон. Аслан аҳсан ҳам мегӯем ба дастаи Хатлон ки бидуни ягон ҳавасмандӣ бозӣ мекунанд. Мушкилиҳои хеле зиёд аст дар ин даста ва курсии эҳтиётии тим ҳам он қадар бовар мекунед дар ҳамин бозӣ ҳамагӣ се бозингар буд ва агар хато накунам як ё ду як тағйирот шуд, агар хато накунам дар ҳайати дастаи Хатлон. Бале, дар ҳайати эҳтиёти танҳо се бозингар буд ки аслан фикр мекунам Аслиддин Ҳабибуллоев ин чизро дарк мекунад ки он бозингароне ки дар ҳайати эҳтиётиянд шояд ҷавобгӯ набошанд барои бозӣ кардан дар Лигаи Олӣ. Ба ҳамин хотир онҳоро иваз накард сармураббии даста. Аммо толи 90 дақиқа ин бозингарон бозӣ карданд ва Кароматло Саидов бозингари дигар ки намедонам бо кадом сабаб буд дар ҳаят набуд. дар дастаи Равшан бозӣ мекунад Кароматло Саидов. Уман дар варзишгоҳ қарор дошт. ман гумон кардам ки шояд бо кадом сабабе ӯро ба бозӣ наварда. Хуб, ба ҳар сурат мо зарбаи задаи Суннатло Исмоиловро мебинем ки чӣ гуна Қурбонали Бобоев хеле ва хеле хуб баргардонд, чун иштибоҳи ӯ буд ва иштибоҳашро тавонист ислоҳ карда. Хуб, дар умум натиҷаи мусовӣ ба назари шумо арзанда буд дар ин рақобат? аз рӯи сатҳу сифат ва он бозие ки дастаҳо доштанд, фикр мекунам аз ин зиёд арзиш набуд аз ҷониби ягон даста ки яъне се имтиёзро соҳиб шаванд. ба ҷуз ҳамон як ҳолати алоҳидаи пеналти. Бале. Хуб, ба ҳар сурат мо ҳамеша дастаи Хатлон бозиашро пайгирӣ мекунем. дар даври гузашта онҳо натиҷаи мусовӣ ба даст оварданд, яъне натиҷаи мусовӣ муқобили Истаравшан ки ҳоло ҳадаф дорад яке аз зинҳои ифтихориро ишғол кунад, хуб ҳам ҳаст. Хуб, гӯш меандозем ба андешаи сармураббиёни ҳар ду даста Маҳмадҷон Ҳабибуллоев ва Аслиддин Ҳабибуллоев ва баъдан боз барномаро идома хоҳем дод. бозӣ як бозӣ ҳалтала буд бо дастаи Хатлон ва чӣ ба дастаи Хатлон чӣ ба дастаи мо се хол хеле муҳим буд, лекин албатта ҳар ду даста як бозӣ хуб ишон доданд. ман ҳаминро гуфтанам ки аз бозии бозингарони худ ман розиам, барои ки ӯ чӣ нақшҳое ки мо доштем, албатта бозингаро хеле меҳнати зиёд карданд, лекин албатта хеле ки дидем бозӣ 0-0 анҷом расид ва ин ҳам як хизмат, як меҳнати дарвозабон ҳам буд ки тавонист ки зарбаи 11 метраро гирад. фикр мекунам бозӣ бисёр ҷолибу нагузашт дар сатҳи баланд, вале фикр мекунам ки аз тарафи дигар чӣ мегӯянд омади варзишӣ тарафи дастаи меҳмонон буд, чунки чӣ дар қисми аввали бозӣ чӣ дар қисми дуюми бозӣ бисёр лаҳзаҳои хуби голзанӣ доштем. мутаассифона ту вориби дарвоза нашуд ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт ва ногуфтан омад ки бозии дуюм мешавад ки дар ҳамин майдон аз ҷаримаҳои 11 метра бозингари мо тӯбро ба самар расонда наметавонад. ин ҳам албатта меҳнати дарвозабони дастаи ҳариф аст ва камбудиё ҳаст. бозингаро фикр мекунам ки бозии хуб нишон доданд, чӣ қадари маҳорату малакаи доштанд нишон доданд. аз онҳо мо зиёд талаб карда наметавонем ва камбудиё ки ҳаст онҳоро ислоҳ мекунем ва дар бозиҳои оянда ҳаракат мекунем ки бозии нағд нишон. бале, дар чунин ваз аз футболбозони дастаи Хатлон чизи зиёд талаб кардан ҳам шояд нодуруст ҳам бошад. дар ҳамин вазъе ки даста гирифтор аст, воқеан ҳам вазъи молиявии тим он қадар хуб ҳам дар мавсими имсола ба назар намерасад. Хуб, мегузарем ба бозии пурголи давр миёни дастаҳои Хуҷанд ва Исхата. ин бори аввал аст дар чемпионати Тоҷикистон ки
дерби шаҳри Хуҷандро бо иштироки ду даста мутаваҷҷеҳ мешавем. Марҳилаи аввали чемпионат бо ҳисоби 3-2 ба таври ҳангомавӣ бо бартарии шогирдони Ҳамид Каримов ба анҷом расид ва ин дафъа Хуҷанд интиқоми худро дар майдонаш гирифт ва бо ҳисоби 5-1 ғалаба карда тавонист. Хуб, дар асл шогирдони Рустам Хоҷаев нокомиҳои паяҳам доштанд дар чемпионати мамлакат ва ду бохт буд, бале ду бохт буд ва зери интиқоди шадиди мухлисони дастам қарор гирифт, ҳам роҳбарияти даста ва ҳам ситоди мураббиён, вале онҳо тавонистанд ки ғалаба ба даст оварда, вале бисёриҳам он қадар ба ин ғалабае ки Хуҷанд анҷом дод ҳоло аз уман мудирияти бошгоҳ чандон розӣ нестанд, махсусан тамоми тарафдорони дастаи Хуҷанд. Хуб, дар ин бозӣ мо дидем ки тамоми нақшаҳои сармураббӣ кор дод, футболбозон хеле хуб бозӣ карданд, махсусан Дилшод Бозоров, Абдулмумин Забиров ки ҳарду ду голи ба дарвозаи ҳарифон заданд. Хуб, ба назари шумо ҳамин якрангии бозии Хуҷанд акнун идома мекунад ё боз ҳамон саҳнаҳои пешина давом мекунад дар яъне ҳолатҳое ки ғалаба пайҳам мешавад? албатта дастаи Хуҷанд имконияти пайҳам ғалаба ба даст овардан дорад муқобили дастаҳое ки албатта ман наметавонам гуфта муқобили шояд дастаи Равшан ё ин ки Истиқлол пайҳам дар ҳама бозиҳо муваффақ бошад, аммо муқобили дигар дастаҳо метавонад имтиёз ба даст биёрад ва сабади имтиёзҳои худро пуртар намояд то ин ки муқобили дастаҳои қавитар бозӣ мекунад. Ва аслан дар футболи мо ҳамеша рӯзҳое ки Хуҷанд бозӣ мекунад хислате надорад ки пайҳам бозиҳои худро бо ғалаба анҷом диҳад ва ин чиз яке аз сабабҳои асосӣ аст ки мухлисон хеле сахт интиқод мекунанд дастаи мазкурро. Бале, воқеан ҳам дар футбол хислат ё ҳамон хуи худи бозингарон нақши асосӣ дорад ва умуман ва ин чиз дар дастаи Хуҷанд дида намешавад. Бале, ин ҳам шояд сабабҳои дигар дорад, чун мо бо бозингарон ҳам бисёр ҳамсӯҳбат мешавем. Албатта ҳастанд мушкилиҳое ки то ҳол бартараф намешаванд дар даста, вале тиме ки бояд ҳадаф гузорад ки дар мавсими имсола чемпион мешавад, як зинаи ифтихориро ба даст меорад, бояд дар оғози мавсим ҳадақал имтиёз аз даст надиҳад, махсусан муқобили он дастаҳое ки онҳо имкони ғалаба карданро доштанд. Махсусан дар бозӣ бо Равшан дар сафар Хуҷанд чӣ гуна шикаст хӯрд дар бозӣ бо дастаи Исхата, инҳо сабаб шуда метавонанд. Хуб, Рустам Хоҷаев сармураббии даста ҳам фикру назари худро доир ба ин рақобат гуфт. Биёед гӯш меандозем. баъди ду бохте ки мо пай дар пай дар мусобиқаи аминсола гирифтем, бачаҳо хеле нороҳат буданд. Дар ин бозӣ бачаҳо ҳама тарафа тайёр буданд ки мухлисоро санг кунанд. Ин яке аз бозии беҳтарини аминсолаи мо аст. Лекин баъд аз корти сурх камтар бозӣ мушкил шуд. ман хурсандам ки бозингаро баъди ин ду бозӣ ки мо дар пеш аз ин бозӣ кардем ва дар бозии Исхата мағлуб шудем, бозингаро дуруст фаҳмиданд моро ва ба фикри ман нишон доданд ки дастаи мо дар раи рост аст. Хуб, то кадом андоза дастаи Хуҷанд дар роҳи рост аст, бозиҳои оянда нишон медиҳанд, махсусан марҳилаи дуюми чемпионат ки бисёр душвор хоҳад буд барои дилхоҳ даста дар чемпионати мамлакат. Хуб, акнун мегзарем ба яке аз бозиҳои ҳассоси давр миёни дастаҳои Равшан ва Истиқлол. Чӣ тавре ки мо шумо медонем, бо сабаби хориҷ шудани майдони дастаи Равшан онҳо дар майдони худ бозӣ намекунанд ва ин охирон бозӣ буд. Акнун шояд дар давраҳои оянда бале даври оянда дар шаҳри Кӯлон мешавад бале бозӣ хоҳанд кард. Хуб, чаро Истиқлол ба худ монанд набуд дар ин рақобат? аслан инҷо чандин сабабҳоро метавонем ишора кунем. яке аз сабабҳо вазъи боду ҳаво метавонад бошад ки хеле гарм буд ҳаво дар ҷараёни ҳамин бозӣ ва сабаби дигар ин буд ки дастаи Равшан бо омодагии хеле ҷиддӣ ба майдон омада буд. аслан дар баъзе аз ҳолатҳо мо медидем ки 6-7 бозингар на ба монандиёне ки қисми онҳо биёянд ба хати дифоъ кӯмак кунанд, на, ҳамагӣ ҳимоятгар буданд, дар хати дифоъ бозӣ мекарданд. аввал аз бозигарони Истиқлол? На, аз бозигарони дастаи Равшан. ва ин чиз сабаб мешуд ки дастаи Истиқлол уман бозии худро ба роҳ монда натавонад. оҳиста дар ҷараёни бозӣ вақте баъди 10, 15, 18 дақиқа бозингарон ба худ омаданд, яъне бозӣ якдигарро омӯхтанд, дастаи Равшан кам-кам бозиро идора кард ва ин чиз зарбаи дуюм буд ба бозии дастаи Истиқлол ки дастаи Истиқлол кам-кам тӯбро аз даст дод ва канорҳои дастаи
Истиқлол махсусан аз хати дифоъ ки бояд ҳуҷумҳоро созмон медоданд хеле заиф дар ҳамин бозӣ карданд. Махсусан Муҳаммадҷон Раҳимов яке аз бозигароне ки ҳамеша бозии дастаи Истиқлолро зеботар мекунад бо ҳуҷумҳои худ аз канорҳо, дар ин дидор умуман дурахшиш надошт ин бозигар. хуб дар мавриди зарбаи Ҳасан Рустамов чӣ гуфтани хуб дарбораи гол ин як ҳолати тоҷои тасодуфӣ буд, партоб буд аз ҷониби Ҳасан Рустамов ба дохили ҷаримагоҳ ва фикр мекунам дарвозабон ҳам интизор буд ки бозингари дигари дастаи Равшан ба тӯб мерасад дар ҷаримагоҳ, аммо нарасид ва гол шуд. аммо сар додани гол аз ҷониби дарвозабони рақами яки Тоҷикистон ҳам бисёр ҷои таассуф аст. бале воқеан ин гуна иштибоҳҳо нобахшиданӣ ҳастанд барои махсусан Рустам Ятимов. шояд кадом як дарвозабони дигар шояд Қирғизбоев ки дар бозии муқобили клуби марказӣ ҳатто зарбае ки ӯ метавонист бо чашми пӯшида онро баргардонад ба гол анҷом мефта буд. аммо Рустам Ятимов Равшан боз метавонист ҳисоби бозиро бештар карда ва ғалабаи комили худро ба даст 100% имконият дошт дастаи Равшан дар идомаи бозӣ. чанд ҳолати дигаре буд ки ҳатто қариб ба гол буданд, аммо шояд бахти варзишӣ ин бозигарон ё ки таҷриба барояшон кофӣ набуд ки яъне ки дар ин дидор ғалаба ба даст биёранд ва баъдан боз чанд омилҳои дига буданд, ҳатто баъзе ҳолатҳое буданд ки баҳснок онҷо анҷом ёфтанд. бо довар албатта ин чиз барои ҳама маълум аст. хуб нигоҳ мекунем ба голи задаи Риёта Нома, футболбози ҷопонӣ дастаи Истиқлол ки ба даст ба майдон омаданаш тимро наҷот дод ва муваффақ шуд. хуб истиқлолиҳо тавонистанд ҳисобро баробар карда ва боз метавонистанд чанд фурсати дигарро ҳам бо гол анҷом бидиҳанд, чунки фишори онҳо хеле ва хеле зиёд буд, аммо хати дифои Равшан ба онҳо имконият надод. як чизи дигар ин буд ки дар ҳамин бозӣ аввал Рустам Соиров вақте ки дар майдон буд то баромаданаш умуман ҳаракатҳое ки лозимӣ буд барои як ҳамлагар аз ҷониби ӯ дида намешуд. баъдан Манучер Ҷалилов воқеан ду нафар ба Манучер бештар фишор меоварданд, аммо Манучер Ҷалилове ки мо масалан дар Лигаи Чемпионҳо дида будем, ӯ бояд ки ба осонӣ ба дарвозаи Равшан гол мезад дар ин бозӣ, аммо вақте тӯбро мегирифт Манучер гӯё ки намедонист дигар чӣ кор карданашро, ё зарба сини осмон мерафт ё ин ки тӯбро аз пеши пои ӯ мегирифтанд, аслан тӯбро гум мекард. ин чиз яке аз сабабҳое буд ки ҳисоб аз 1-1 бартар нашуд ба нафи дастаи Истиқлол. дар поёни рақобат довари бозӣ Саидҷон Зайнидинов 8 дақиқа илова кард ки саросадаҳои хеле зиёдро ба миён овард ва албатта ҷониби мизбон ишора карданд ки ин ва хеле зиёд ҳам ҳаст ва худи довар ҳам албатта чанд факту ё худ омилҳоеро дорад ки чаро чанд дақиқа илова кард, махсусан илова кардани он вақткашии бозингарони дастаи Равшан будааст ва ҳамчунин чанд тағйироте ки дар ҳайати дастаи ҳар ду даста анҷом шудааст. яъне ба назари шумо илова кардани 8 дақиқа ҳамин омилҳоро метавонад пӯшонида? рости вақте ки ман шораи бозӣ будам ва вақте ки чандин ҳолатҳо дар ҷараёни бозӣ буданд, дар ҳақиқат буданд ҳолате ки яке аз бозингарон осеб медид ё ин ки тағйиротҳо буданд, аммо вақте ки 8 дақиқа илова карда шуд, рости ман шокӣ шудам ки чаро довар 8 дақиқа илова мекунад дар чунин як бозие ки умуман як бозии оддӣ аст. бале як бозии на марҳилаи нимниҳоӣ аст, на финалӣ аст, на ягон бозии муҳим нест ки яъне ки дар қисмати ниҳоии худ бошад чемпионат. на миёнаи мавсим аст, дастаҳо барои 3 имтиёз мубориза бурда истодан илова кард, ё ин ки ҳолати наздики 5 ё 10 дақиқа қатъ шудани бозӣ дар миёнаи бозӣ ин гуна ҳолат набуд умуман. ва он мисоле ки довар яъне он фактое ки пешниҳод карданд, фикр мекунам худи довар ҳам дарк мекунанд ин чизро. вақте ки мо дарбораи футболи худ яъне ки дарбораи доварон умуман дарбораи ҳама чизи вақте мо худро бо Аврупо қиёс мекунем, пас бояд дар ин ҳолат ҳам бо Аврупо қиёс кунем ки масалан чемпионати Аврупо айни ҳол идома дорад. дар як бозӣ 10-12 тағйирот мешавад, 10 тағйирот камаш мешавад. вақте ки тағйирот мешавад, бале ин аниқ аст. бале вақте экстра тайм мешавад, боз тағйиротҳои дигар. ва дар ҳамин ҳолат зиёд мебинем 6 дақиқа. аз 6 дақиқа зиёд ман дар ин чемпионати Аврупо надидам ки изофа шуда бошад. хуб аслан гуфта метавонем ки илова кардани аз ҳад зиёд буд, аз ҳад зиёд, воқеан аз ҳад зиёд буд. рақобат вале хушбахтона бозӣ мусовии ҷанбаст шуд. бале сарусадаҳо камтар шуд. бале сарусадаҳо ҳам шояд камтар шуд, вале ба ҳар сурат ман фикр мекунам иштибоҳ буд ё на, бояд ҳар нафар сари ҳамун гӯем ки фаъолияти худ кор бикунад ва албатта боз ҳам бозиҳо беҳтар шавад. бале ҳар кас масалан диди худро дорад, нигоҳи худро дорад ва андешаи худро ва хеле хубам ҳаст ки ҷое ҳаст барои гуфтани андешаҳо дар ин гуна масъалаҳо, аммо то куҷо ин чиз баррасӣ мешавад, ин чиз фикр мекунам мушкили асосӣ боқӣ мемонад. ин чиз буд аз мавсимҳои қаблӣ ва мебинем ки ин мавсим ҳам ҳаст ва идома дорад. ва як ҳолати дигар буд, агар хато накунам шояд баъд аз дақиқаи 80 буд, вақте ки
ё Анвар Муродов ё Шодӣ Муродов. Аз ин ду бозингар яке буд. Тӯб аз назди пои Алексей Ларин ра буд ва қариб буд ки ба ҷаримагоҳ ворид мешуд. Як ба як ҳолат ба миён меомад. Лаҳзаи голзанӣ барои дастаи Равшан. Аммо Ларин инҷо аз пои Афтон бозингари Равшанро ва шояд ягон довари англис мешуд инҷо корти сурх нишон медод дар ин вазъият. Аммо беҷазо монд ҳолат. умуман ҳатто корти зард дода нашуд, танҳо зарбаи ҷаримавӣ шуд ва ин чиз ҳамин тавр аз байн рафт. бале хуб ба ҳар сурат фикру назари мо албатта ин фикри шахсии мо аст. Бале, бале. Ва ҳар кас нигоҳи худро дорад. Бале. ба ҳар сурат фикр мекунам бозиҳои оянда бидуни чунин баҳсу мунозираҳо агар сипарӣ шавад боз ҳам сатҳи футбол беҳтар мешавад. хуб дӯстони арҷуманд, як бозии дигар ки аз дастгоҳҳои наварбардори дур монд, ин дидори душанбе ва Файзканд буд ки албатта бози мусови 1-1 ба анҷом расид ва наметавонем дар мавриди ин бозӣ ҳарф зада ки кадом даста бартарӣ дошт, вале ҳар ду даста имтиёзро бёни ҳам тақсим карданд ва биёед гӯш меандозем ба андешаҳои сармураббии дастаи Истиқлол ва ҳамчунин мураббии бошгоҳи футболи Равшан. Немножко свежести не хватило, особенно это чувствовалось в первом тайме. То есть ребята так аккуратно действовали, не было агрессии впереди, поэтому в этом компоненте мы чуть-чуть уступили Равшану. Во втором тайме немножко прибавили, но опять же индивидуальные ошибки, которые мы допустили, они не позволили выиграть эту игру. Ничего страшного не произошло, это футбол, здесь никто не может гарантировать, что кто-то 100% выиграет. Как сегодняшний матч показал, кто был фаворит, он не смог выиграть. خیلی بچه‌ها می‌نات کردن با تیاری خوب ما برگردیم به میدان آمدیم. کمانده استقلال کمانده پرقوت چمپیونات جمهوری تاجیکستان میباشند. ما کوشش کردیم که 3 غلبه به دست بیاریم. والا نیچه شد ما از این بچه‌ها خیلی ممنون که بازی رو نیچه کرد. خب فکر و نظر سرمربی دسته استقلال ویتالی لевченко و مربی دسته روشن رو شنیدیم در مورد این رقابت. هرچند مربی روشن در جریان رقابت بسیار عصبی هم بود و اعتراضات خیلی زیاد کرد جانب داوران، اما در صحبتی که با همکاران ما انجام داد البته در این مورد هم چیزی نگفت. خب بیننده عزیز، اکنون میگذاریم با بخش دیگر که اونجا بهترین های دور معین شدند و حالا متوجه میشیم با هیئت رمزی دور که 11 نفر انتخاب شدند از روی فرضیه شبکه ما و همچنین مربی بهترین هم معلوم شد. قربانعلی بابایف از دسته استرافشان بهترین دروازه‌بان دور 11 چمپیونات لیگ اولی که واقعا هم خوب و ارزنده بازی کرده بود. دروازه‌بان واقعا با برگردوندن یک پنالتی یعنی که با این موقع سزاوار شد و او واقعا دسته سرافشان رو در این بازی از باخت نجات داد. بله. خب در خط دفاع 4 نفر در این موقع قرار گرفتند: زایر جورابویف از استقلال، بنجامین اساموا از روشن، حسن رستموف از دسته روشن و همچنین باز یک نفر دیگر ایوان عرباجی از دسته دوشنبه. در مرکز فتولویف از کلوب مرکزی ورزش ارتش، زبیروف عبدالمومن از دسته خوجند، شلدوری آرش از دسته فایزکند و شرف صالحov از دسته کوکتوش. اینها در خط نیم محافظه و در خط حمله بیننده عزیز دلشاد بازارов و امیرجان سفرov که در موفقیت و گلزنی در این دور همتونه داشتند و بهترین بازی ها رو نمایش دادند. خب اصلا هیئت رمزی دور البته با طرح 442 طبق فرضیه شبکه ما پیشنهاد می شود و اینها در همین موقع قرار گرفتن. از کارگردان خواهش میکنیم که طرح جایگیرشوی بازیگران رو برای ما و شما نشون بدید. اینجا چطوری که ما و شما میبینیم همین گونه است و رستم خوجایف بهترین مربی دور انتخاب گردید. به هر صورت این یک پدیده نو هم است برای دسته خوجان که بالاخره به خود آمدند. واقعا وقتی که دسته خوجان یکی از دسته‌های بهترین مملکت دانسته می شود، باید همین گونه هم باشد که در هر یک دور یک یا دو بازیگر با هیئت رمزی وارد کرده شود و این به واسطه ربط خواهد داشت با نتیجه های خوبی که دسته به دست می آورد. این چیز فکر میکنم ارزنده هم بود. بله. خب دوستان ارجمند، اکنون وقتی اون رسیده است که بهترین بازیگر دور رو هم معین کنیم. البته داوطلبان چندان زیاد نبودند چون که بسیار بازی ها مساوی به انجام رسید و سری نامزدی اساسی دلشاد بازارov اینجا البته میستیم فوتبالباز دسته خوجان که توانست 2 گل و 1 پرتاب گل‌آور انجام دهد در بازی با اسخاتا و بهترین بازیگر دور هم اعتراف شود. این باری اول نیست که دلشاد بازارov بهترین بازیگر دور در موسم امسال می شود، ولی چون که ما همیشه در برنامه میگویم همین گونه چهره ها، همین گونه فوتبالبازانی که در چمپیونات تاجیکستان بسیار خوب بازی میکنند از هیئت تیم ملی بیرون میمونند و بسیار جای تاسف هم هست.
баъзе аз бозингарони дигаре ҳам ҳастанд ки фикр мекунам арзанда аксарият мешиносанд ва медонанд ки арзанда ҳастанд барои бозӣ кардан, аммо шояд акнун дар идома беҳтар шавад кор ва даъват гарданд. вақте ки акнун гумон мекунам баъди омадани сармураббии нав кор дар тими миллӣ тамоман ранги дигар мегирад. Чӣ гунае ки вақте Усмон Тошев ба курсии сармураббигӣ нишаст, умуман рафти кори тими миллимо дигар шуд ва асосан бозингарони ҷавон омаданд, ба бозингарони ҷавон бештар имконият дода мешуд. хуб, ташаккури зиёд. Дилшод Бозоровро табрик мекунем барои ин гӯем ки ҷоиза беҳтарин футболбози давр ва ҳар футболбозе ки муайян мешавад аз ҷониби гурӯҳи эҷодии барномаи мо воқеан ҳам бо натиҷаҳое ки нишон доданд дар бозиҳо интихоб мешаванд. хуб, бинандаи азизу арҷманд, дар даври оянда ҳам якчанд бозиҳои ҷолибу хотирмон мо шуморо интизор аст ва ҳоло биёед ба ҷадвали мусобиқа мутаваҷҷеҳ мешавем ки кадом даста дар кадом мавқеъ қарор гирифтанд ва чун ҳамеша мубориза барои зинаи аввал миёни дастаи Хуҷанду Эсхата буд ки ҳамин гуна онҳо мавқеъҳои худро иваз карданд баъд аз даври 11-уми чемпионати мамлакат. Хатлон дар зинаи сеюм аст ки нисбат ба ҳарифони худ дастаи Равшан, Иста Равшан ва Файзканд 3 имтиёз зиёдтар дорад. ҳоло се даста натиҷаи якхела доранд. Равшан, Иста Равшан ва Файзканд. фикр мекунам бозиҳои даври 12-ум барои онҳо бисёр ҳам муҳим ба ҳисоб меравад. хуб, Коктош, Истиқлол душанбе дар зинаҳои баъдӣ. Истиқлол чун ҳама бозиҳоашро баргузор накардааст ва рӯзи дигар эҳтимол аст онҳо бо дастаи душанбе бозӣ кунанд. бозии мавқуф монда ба ҳисоб меравад ва ҳатман шогирдони Левченко боз барои ба даст овардани имтиёзҳои лозима талош хоҳанд кард. хуб, клуби марказии варзиш Артиш дастаи қафомондаи ҷадвал то даври 11-уми чемпионати мамлакат ба ҳисоб меравад. бозиҳои даври 12-уми чемпионати мамлакат рӯзҳои истироҳат баргузор мешаванд. бинандаи азиз, 3 ва 4 моҳи июл биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба бозиҳо ки дар кадом вақт доир мешаванд. албатта инҷо бозиҳои марказӣ қариб ҳама бозиҳои муҳим ҳастанд дар ин даври мусобиқа, чунки ҳам Истиқлол дар майдони худ бо дебютанти мавсими имсола бозӣ мекунад ва ҳам дастаи Иста Равшан дар хонаи худ дар назди мухлисони сершумор бозӣ хоҳад кард. метавонем бигӯем ки дар даври оянда як таҳаввулот ё тағйиротҳо ба миён меояд. ба назари шумо кадом тағйиротҳоро дар бозиҳое ки дар даври оянда мешавад шумо интизор ҳастед? хуб, инҷо ман интизор нестам ки дастаи Эсхата дар ин бозӣ, яъне ки дигарбора зинаи аввалро барои худ ба даст меорад, чунки муқобили Истиқлол бозӣ хоҳад кард. аммо дастаи Хуҷанд вақте ки дар сафар бозӣ мекунад, эҳтимол аст ки имтиёз аз даст бидиҳад. муқобили дастаи Файзканд дар сафар бозӣ кардан барои Хуҷанд каме мушкил мешавад рақобат. аммо чизи дигар ин аст ки ниҳоятан ғалабаи дастаи клуби марказиро ман дар дидор муқобили Равшан интизорам ва гумон мекунам ки ин даста шумо тасаввур намекунед ки Равшан баъд аз имтиёз гирифтан аз дастаи Истиқлол рӯҳияи илҳоми дигар мегиранд ва воқеан ин чиз аниқ аст ки баъди имтиёз гирифтан аз Истиқлол ҳатто он ҳама хашму ғазабе ки сармураббӣ дошт, вақте ки 8 дақиқа илова карда шуд ва ин 8 дақиқа бидуни тағйирот ҷамъбаст шуд, он хашму ғазаби сармураббӣ аз хотири ӯ рафт ва фаромӯш шуд, вақте ки яъне ки як имтиёз насиби дастаи Равшан гардид. ва аммо ман фикр мекунам ки ин бозие ки дастаи клуби марказӣ нишон дод дар ҳамин давр, яъне бо маҳоратҳои инфиродии баъзе аз бозингарон даста ниҳоят метавонад ғалабаи худро ба даст биёрад бо сармураббии нав. ин чиз фикр мекунам як дигаргунӣ дар даври оянда аз нигоҳи ман хоҳад буд. тими Иста Равшан чӣ? бозии дастаи Иста Равшан ки муқобили хуб душанбе бозӣ хоҳад кард дар хонаи худ дар назди мухлисони худ, бояд ғалаба ба даст биёрад. шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ҷуз ин дигар роҳи дигар надоранд, ба хотире ки аллакай дар сурати бохт ин даста мавқеи худро аз даст медиҳад ва аз як тарафи дигар Истиқлол бозиҳои худро ки доир кунад ҳатман руҷӯъ мекунад ба зинаҳои болоӣ ва ин чиз мавқеи Иста Равшан дастаеро ки яке аз муддаиён худро меҳисобад бисёр танг мекунад мавқеи. бале, ва бояд гуфт ки душанбе ҳам айни ҳол бо сармураббии нав бозӣ мекунад, яъне Алиёр Шурмамадов ки вазъи дастаи Иста Равшанро хуб медонад, яъне шояд бо як намоиши хуб ворди майдон шуд. ва ин чиз бозиро боз ҳам ҷолибтар месозад. мо аз тавоноии Алиёр Шурмамадов хуб огоҳ ҳастем ва медонем ки ин мураббӣ чӣ гуна кор карда метавонад бо футболбозон. замони дар дастаи худи Иста Равшан кор фаъолият карданаш мо дидем ки чӣ гуна дастаи Иста Равшан рушд кард
ва ин чиз метавонад бо душанбе ҳам рух бидиҳад ва дар ҳамин бозӣ як дерби бисёр ҷиддӣ ва ҷолибро мо бубинем. бале бозгашти алиёр ашурмамадов ба Истаравшан арена дӯстони арҷманд ки дар ин ҳафта мо интизор ҳастем ва умедвор ҳастем ки ин бозӣ дар назди мухлисон ва ҳаводорони зиёди футбол як намоиши хеле ҳам хуб хоҳад буд ва аз ҳамаи мухлисон ва ҳаводорони футбол даъват ба амал меорем ки ба варзишгоҳҳо оянд ва тимҳои худро дастгирӣ кунанд. аз иномдин аҳмадзод барои ширкаташон дар барномаи 90 дақиқаи сори сипос мекунем дӯстони арҷманд ва баъзе бозиҳо дар ҳафтаи оянда тавассути шабакаҳои варзиш ва футбол манзури бинандаҳо мешавад. пайгир бошед. дар ҳамин ҷо барномаи 90 дақиқа ба анҷом мерасад. то барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед.